ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдом мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо даркорай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён, деҳаи Қизилкӯч, ҷамоати Навбаҳор. шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён, деҳаи Қизилкӯч, ҷамоати Навбаҳор. Обши 15 сотиқ замин дорад, ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст, ки як дар калидор баня дуруни хона аст. боз барои се дар дига хона фундаментҳои калон рехтагӣ аст. дарахтони мевадиҳанда дорад, обсвечам аст. герди хона маҳкам, ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% тайёра мегӯяд бе ягон камбудӣ. срочно мегӯяд сум далакора мефурӯшем бо нархи 240 000 сомонӣ. боз арзон муомила мешавад. 15 сотиқ замин аст, ки ду дар хонаш тайёра, боз се дар дига хонада фундаментош рехтагӣ аст. дарахтони ҳар гуна мевадиҳанда обсвет ҳамаш қоидави лаби роҳ даст. мактаб, мағоза, ин чизо ҳам дори бад нест. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мегӯяд. нархи хона 240 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. ду та рақамҳои Тоҷикистон аст, якташ рақамҳои Россия кор мекунад. якумина рақамҳошон 73 да имо WhatsApp пайваст доранд. ин ду рақам дигашам кор мекунад. кадоми шумо мехоҳед арзонтар кадом метиҳад, марҳамат тамос гиред. агар шумо дар охири хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин ягон чиз барои фурӯхтан бошад, инам хел сурат маълумот рой кунед, фурӯшда мегузоред. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Шоҳмансур ду гуфтагӣ аст, кӯчаи Каротагинский назди мактаб ва паспортни стол гуфтагӣ аст. соҳибшон Шоҳмансур, кӯчаи Каротагинский ва мактаб наздики паспортни стол. духонага квартира аст, ки дар дуюм ошхона қарор дорад. 36 квадрати метр, обсвет аст, ошхона, баня, кухни, ҳамаи шароитош муҳайё аст. хона ремонти беҳтарӣ кардагӣ мегӯяд. духонага аст, дуюм ошхона, 36 квадрати метр, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин. срочно мегӯяд фурӯхтан мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. бо арзонам мешавад, мегӯяд муомилаи хубам дорад. кадоме ки мехарад тамош ёки аз пеш омада бинанд. як дӯстони азиз, квартираи арзон аст, духонага тайёр барои шумо, метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша гирем. аз шумо хоҳиш мемонад, ки лайкотро нагузоред ва агар имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорем падиса кунед. чӣ квартираи хонае ки замине ки мехаред дар комментаре нависед. мо ҳамун гуфтагии шуморо албатта ёфта мегӯяд, ҷудо карда баҳри шумо пешкаш карда мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҷамоати ҳаёти нав гуфтагӣ аст, назди мошинбозор. обшим дӯстони азиз, 6 сотиқ замин дорад, ки 8 дар хона кардагӣ, ки 4 дар хонаш уже тайёра ремонт кардагӣ аст ва 5 дар дига хонада мега фундаментош рехтагӣ тайёр ваяшам. дарахтони мевадиҳанда дорад, гирди хона маҳкам аст, обсвет аст. срочно мегӯяд пул дар кошта мефурӯшем. соҳибшон ҳамин хел гуфтай. ҳамаи шароитош мегӯяд муҳайё аст. 8 дар хона, 4 дар хонаш уже тайёр, боз барои 4-5 дар дига хона қатъи калидор баняш фундаментош рехтагӣ аст. хоб, нархи хона мега обшим 270 000 сомонӣ аст. бо арзонтарам мешавад. омада бинед, мега арзон карда метиҳед, мега срочно сум дар кора мегӯяд фурӯшта меояд. 270 000 сомонӣ бародарон. кадоми шумо ки харидор бошед, рақамҳошро навистагӣ аст. аз ҳамин рақам метавонед бештар маълумот пурраша гиред. марҳамат. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон, инашам қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район, то политехника мегӯяд 4 километр роҳ аст, мегӯяд назди мактаб ва гимназия, вайни аэродром ва наздики пахтазанак хлобзавод гуфтагӣ аст. айни хлобзавод, айни ҳамин маълумотҳо аст, ки ҷойша ки нафаҳмедед, аз соҳибашон пурсида мегиред. хоб, сехонага квартира аст, ки дар дуюм ошхона қарор дорад. 52 квадрати метр, обсвет аст. ошхона, баня, кухни, термис дорад.
ҷойи зурда мегӯяд квартира мегӯяд ҳамаш қоидави аст. Мактаб, хобамхали супермаркет то роҳи калона мегӯяд 30 метр роҳ аста мегӯяд. Вайни аэродром, хлобзавод яъне пахта михел навистиян то политехнику мегӯяд 4 километр роҳ аста. Квартира мегӯяд срочно арзон мефурӯша мегӯяд 170 000 сомонӣ аст. Бардуни азиз бо муомила мешавад. бештар маълумотои пурраша мегӯяд тариқи телефон кати мефаҳмонем. ина рақамои мегафоншон аст. сехонага дуюм ошина 52 квадрати метр бо нархи 170 000 сомонӣ. хона ҳамаи шароитош муҳайё аст. маърама метавонед тамос гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар территорияи маркази шаҳр аст ки хай бо аниқтар маълумотша мегирем. обшинбардор хонаи дуошина аст ки 6 сотиқ замин дорад ки 7 дар хона кардагӣ аст. даруни хонаҳо ҳамаш ремонт кардагӣ нест. баъзеош нимош ремонт дорад, баъзеаш не. хонаи дуошина 6 сотиқ замин 7 дар хона бо калидор, обсвет, ошхона бания дурнушда, яъне ки ошхона дуруст аст ва падъабой мега тайёр аст. хонаҳо баъзеаш уже зиндагӣ доранд, дигарош падъабой тайёр аст. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 200 000 сомонӣ бо арзон мешавад. территорияи шаҳри ваҳда наздикои маркази шаҳр аст. маълумотои пурра аниқташа аз рақамҳои поёнбурда мегафон аст мегирен. агар мабодо шумо дар махали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, гов, мул чизе ки барои фурӯхтан надошта бошем бардорон, инам хез сурат, маълумот, адрес, рақамотон ҳамаша пурра нависта ракунем. мо дар видеои оянда эълонда рекламат албатта мегузорем. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон аз шаҳри Турсунзода Рега дар 3 микрорайон гуфтага сай соҳибшон доми 13. шаҳри Турсунзода Рега 3 микрорайон доми 13. якхонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад. 49 квадрати метр. хонага духонагам када тақсим када мегирен. обсвет ҳаст, ошхона, бания, кухни, термис, халаденник ами хечо дорад. хона бо ҳамаи шароитои зиндагиш яъне ки таъмин аст, даромада зиндагӣ мекунед. ин ҳам хеле ки дар сурати хонара хай ремонтш хуб аст, барои зиндагӣ мешавад. озода тозак 49 квадрати метр, якхонага дуюм ошона бо нархи 200 000 сомонӣ мегӯяд фурӯхта мешавад. боз арзонам карда метавонед омада аз пеш бинед, маъқултон шед, муомила мекунем. наздикӣ шуда ҳамаи чизҳои лозимӣ, мактаб, мағоза ам хечо хай дури бадам нест мегӯяд, наздикам нест, яъне ами қарибӣ шуда обшим. бо нархи 200 000 сомонӣ рақамҳои билайншон навистага аст. аз ҳамин рақамҳо дигарша метавонед фаҳмида гирен. агар шумо ягон квартирахар ё ки замин хонахар бошед, дар комментария пурра када нависед ки аз куҷо ба шумо дар кор аст. мо албатта ёфта мегӯяд ҷудо када баҳри шумо албатта пешкаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, боз аз территорияи шаҳри ҳисор участкаи сумбула гуфтага аст соҳибшон. шаҳри ҳисор участкаи сумбула ҷои беҳтарина мегӯяд. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитои зиндагӣ. обшинбардор 6 сотиқ замин дорад ки як дар хонаи калон бо калидор, бания, кухни, бассейн ва чойлоби ангур, дарахтони мевадиҳанда, рӯи ҳавлӣ полни ход яъне ки бетон, плитка чиндагӣ аст. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитои замонави, ҳар як кадомшон аделни ҳаст. ванна, душ ҳамаш мегӯяд аделни бо проектҳои навкати гедашу маҳкам. 6 сотиқ замин, як дар хонаи калон, кухни, бания ҳамаш кати ҳаст. чойлоби ангур, бассейн, ҳамаш об дар дунии хона пансиони ҳаст. свет, дарахтони мебадиҳанда ҳаст. бисёри баъд хай намегӯем, бо хай дигаша муфассалтар мегирем. нархи хона мегӯяд 300 000 сомонӣ аст. бо арзонам мешавад, яъне ки дар хона мегӯяд хеле расхӯд кардагӣ аст. ҳама ҷош мустаҳкама мегӯяд, мисол яъне ҳамаша расхӯд кардагӣ мегӯяд. хонада метавонед зиндагӣ мекунед. 300 000 сомонӣ бародарони азиз. ина рақамҳои телефоншон навистага аст, метавонед аз ҳамин рақамҳошо гирем. аз 300 000 сомонӣ бо арзонтар мешавад. марамат срочно. квартираи фурӯшӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар наздикии мактаби 5 гуфтага аст. наздикии саддиқ ва ҳамин хел чизо аст ки маркази шаҳр ҷои беҳтарина мега соҳибшон. духонага квартира аст ки дар якум ошина қарор дорад. 45 квадрати метр. обсвет ҳаст. ошхона, бания, кухни дорад. боз дар берун мегӯяд гараж дорад. мега гаражи оҳанӣ, яъне ки хеле чӣ хел мешавад, хеле гараж оҳанӣ аст ки аделни ваям қатиш ҳисоб мекунанд. дар берун аст.
алоҳида ошхона баня кухни наздики мактаб донишгоҳ садик ҳамаш дар наздикиш ҳастад. хона мегӯяд бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин астад. термис кондитсионер кухни гарнитур ҳамаш қоидавӣ. срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 260 000 сомонӣ бо арзона мешавад. муомилаи хуб кадом метавонед мегӯяд якум ошина духонага квартира 45 квадрати метр 260 000 сомонӣ. маълумотҳои пурра аниқташа аз рақамҳои поёнбурда маромад метавонед гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи шарора гуфтагӣ ҳастад, деҳаи уртабӯз. хонаи фурӯшӣ арзонак аз шаҳри ҳисор, деҳаи шарора ва уртабӯз. обшинбадром маслиҳати хона мегӯяд 2 сотиқ замин ҳастад ки 3 дар хона дорад. бардони азиз, 3 дар хонаи майда мегӯяд кадагӣ ҳастад, не ки дар сурат чӣ хеле ки маълум нест, не ки 3 дар хона мегӯяд дорад 2 сотиқ замин. дар наздики ҳамин хона мегӯяд мактаб ҳаста, мегӯяд об дар дуруни хона ҳаста ва наздикиш мегӯяд лаби канал мегӯяд, намедонам дар куҷош канал бошад, канали об мегӯяд наздика ҷойи хуб даста мегӯяд. нархи ҳамин хона тайёр 63 000 сомонӣ бародарон бо арзона мешавад. нархи хона 63 000 сомонӣ 2 сотиқ замин аст ки хонаи тайёр медорем зиндагӣ мекунем. на рақамҳои телефони мегафоншон нависта гаста кадоми шумо агарам хеле хонаи арзон ки лозим бошад метавонед муфассалтар маълумотҳои аниқ пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. лайкора гузоред ва навора падиса кунед. квартираи фурӯшӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони шоҳмансур гуфтагӣ ҳастад, наздикии лаби роҳи калон. шаҳри душанбе шоҳмансур якхонага квартира ҳастад ки дар 5-ум ошина қарор дорад. 43 квадрати метр обсвет ҳастад, ошхона баня кухни отделни дорад. 43 квадрати метр ки бадон ки хона мира духонаган тақсим карда мекунем, барое ки ин квадраташ ранги духонага кадагӣ ҳастад, яъне ки ё ҳамихе як хонада зиндагӣ кардастанд бо кухни ошхона баня, яъне хеле ҷои балкон отделни ҳам дорад ки иношам яъне кушода ҳастад ки метавонед якташа бо инҷа отделни гирифта хона кунед. хоб нархи квартира мекунад 250 000 сомонӣ аст бо арзон муомила ҳам дорад. рақамҳо мегафоншо нависта аст. хай кадом маълумот ки агар мо нафаҳмода бошем, агар шумо маъқул шуда бошад метавонед аз рақамҳои телефоншон бо маълумотҳои бештараша гиред. 250 000 сомонӣ бо камтари дига муомила мешавад. аз шумо хоҳиш дорем ки тамошобини сомонаи рахш таҷа лайку бепул гузоред ва ҳамин силкаи навори моро дар ватсап имо чизоре падриса кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад. дӯстон, инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино гуфтагӣ ҳастад, дар гипразе. бардони азиз, шаҳри душанбе райони сино гипразе доми 9 ошинаи нав. духонага квартира бардорон ки дар 3-ум ошина қарор дорад. доми 9 ошина аст ки 42 квадрати метр обсвет ҳастад, ошхона баня кухни дорад ки хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чорааш, яъне ки бо савдо мешавад, ҳамаша бо маслиҳат мекунем мегӯяд соҳибшон. шаҳри душанбе райони сино гипразе духонага 3-ум ошина 42 квадрати метр обсвет ҳамаш ҳастад бо нархи 270 000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон. боз муомила ҳам дорад. рақамҳои телефоншон нависта аст. аз ҳамин рақамҳо бештар маълумотша мегиред. дар ҳамин рақамҳо мега ватсап имо пайваст дорем, хай бо аниқ кардан гирен агар ки номерошон кор накард. инак квартира аз берун ва аз даруншам суратош ҳастад. маълумотҳои аниқ ва дақиқаша пурра карда метавонед аз рақамҳошон гиред. марамад. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри бохта, шаҳри қурғонтепа дар 14-ум микрорайон гуфтагӣ ҳастад, рӯпарӯи гаи ва яъне ки кохи лоҳутӣ. дӯстони азиз, ҷои беҳтарине ки 14-ум микрорайон гаи кохи лоҳутӣ. дар они хонаҳо мегӯяд люкс ремонт кардагӣ ҳастад. духонага квартира ҳастад ки дар 4-ум ошина қарор дорад. 51 квадрати метр обсвет ҳастад, ошхона баня кухни термис дорад. хона мегӯяд евроремонти люкс кардагӣ ҳастад. кухни гарнитурам қатиш мегӯяд метр мегӯяд часпонда назди кохи лоҳутӣ гаи вилоятӣ. ҳамин хел маълумотоша наистиянд. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 286 000 сомонӣ бо арзона мешавад. не ки илтимос карда ки одамоне ки намехаранд мега беҳуда мега нороҳат накунанд. кадоме ки мехаранд мега бо арзон муомила мекунем. рақамҳои вавилоншон аст доми нав ҳастад, уже одамо зиёда доранд. инҷа ҷои нағз аст, ҳамаи самти мисол шаҳрда наздик аст. хоб дигар маълумотҳои пурраша аз рақамҳошон гиред. агар ки шумо дар махалли квартираи фурӯшӣ ё ки хона замин бошад,
инам хеле сурат маълумот шуда ки мо фурӯштам мегузорем. хоб ин буд 12 хонаи фурӯшу пешкаш додем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.